Алейкум, дӯстони меҳрубон. Дар сафар ҳастем, дуогӯ боше. Мошинҳо мемонам: мерседеси сафед, мерседеси сиёҳ, кабуд дар сараш, ва мемонам дар иҷа чи Шкодаи Фольксваген. Фольксваген, Фольксваген. Ҳамаша ба диққат тамошо кунед. Дар кадмет ки мошин дар кора, илтимос, ҳамуш занг бизанед, рақамошо дар рӯи экран. Фақат хоҳиш мекунам, бекор ба кор занг назанед, интересовать накунед. Кадмет мошинхари мерседесвори, кадмет Фольксваген свори, ҳамун шахсҳо занг бизананд. Дӯстон, ба диққат видеоро тамошо кунед. Ҳар як се кардем ба хотири худо, ба хотири шумо кардем. Бетараф набошед, мошинҳоро харид кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом, дӯстони азиз, худо нигаҳбонту бошанд. Дӯстони меҳрубон, ба диққат гӯш кунед. Акам гуфт, мисли ҳама вақта мегӯм, видеои деҳқония. Як чи мегӯям, Фольксваген. Тигуан. Тигуан, Мегуан, короче, ҳамая мефурӯша дастрошна. Бародар, хеле зарура. Қарор дорад дар метрои Люблино. Рақамоша дора экран мемонам. Ҳам деҳқони ҳозир нишонаш метем. Бо мошина моторша мекушем, моторша бинем, баъзе плюс минус дора. Хай, қатиш чахчах кунем, бо шуминали чи бошад, дигар хелай. Ман видеоро полный тамошо кунед, дӯстони меҳрубон. Он аге ки сағрачаку номероша баъд чӣ мекунам, дуздидагӣ набошад, сағрадор. Ина, бародари азиз, мошини дигаҳ кунед. Мошинча тенҷай, просто ношуштаяку. Ҳамин қабидем, гуфтум, шав нашида биёна, сумкаи мена дода партагӣ. Мошинча тенҷай ҳама тарафа, дӯстони меҳрубон. Ин чихел, эй, ақиб чихел уй мешава? Я уиш кун. Чихел мошин тай намедонӣ, чихел уй мешава? Ина, хулоса, ҳозир ақиб шавӣ кунам. Ина, дида шуда. Бера ки да видео наёягне, бо да бало назанем. Хулоса, ина ақибаташ ғайр хая. Хулоса, ба соз мекунед, дӯстон. Тонировка карда мекунед шу. Ина ибу запаска дора, пачка дора. Хулоса ки чор баллон запас, яки номрод меянд. Аслан ҷо ҳама я рискара наметунам. Хулоса, аз ин ки ина мошин документҳоша киям баъд бикша ки моторша нишон тим. Ҳол бе звук ша бишнаванд. Ина чиай, дӯстон, глушители шкофай, манам хел. Як қатра намехӯрад. Як қатра намехӯрад, фақат, короче, чиша алиш кардан дако, прикладкаша. 200% гарантия дорад. Прикладкаша алиш менам, бо иҷоша не, бо гуфти ручкаи дарша. Ручкаи дарша. Ручкаи дарша ина шикастагӣ бида, дӯстон. Бо пагар рӯз наге ки сағрадор мо ҳамара бо зегаша гуфти, се чиз гуфтодӣ: прикладка гуфтодӣ, ручкаи дар гуфтӣ, бо чизегаша гуфти. Колодки, колодки гуфти. Сию чанд ҳазор мешава вообще? Нарх навош чанд гуфтӣ? Нарха чанд гуфтӣ? 800 мега. Свето ба километр нашина. 800 таш мега, дӯстон. Бо хайр, нарх наво мешава. И барои бачаҳои границау ҳамҷо мешаванд. Передок дора, а ведущая ё бо ина ведущий бидай, автоматай, дӯстони меҳрубон. Хуб, заводиш ки, ҳайш ку, дӯстони меҳрубон, маҳкамш ку. Дӯстон, нигоҳ кунед, ки ҳар як видеое ки мекунем, ҳамин деҳқони. Ина, ба худо, на монтаж кардам, на ҳечи. Ина ҳозир мекуна, ҳайш мекуна. Бибинӣ, мошин ҳама тенҷай. Ҳол бемон як глушителаша бидорум, не, глушителаша бидорум, масла мечоша, заводидиш кунам. Ина бой хеле газовой, газовой. Не, барои чӣ мегирим мошин? Чи ов чи кидай? А овай. Хулоса, 3 рӯз шид. Хоб, ина мошин диде, дӯстон, товак товак мешавад. Хуб, худованд ҳифзтон кунад. Дар кадме мошин дар кор, занг бизанед. Як назанед, як ҷой бамбри, бо тамом бабу реклама. Соҳиби я мошини дига шай бамонаш. Халос, тамом. Ина диди, тормоз дар ҷош қапид. Хуб, худо нигаҳдор. Барои кор дар кадми мошин дар кор, ин ҳамин ручкаро харидан дар кор. Тамом, де ручкао 1,5 ҳазор. Хуб.